салом алайкум дӯстони азиз, ина апаи хотирабону. Апаи Ходобод дар рӯзи душанбе Сантудаҷон мо ҳофизӣ мекунем. Ҳама ба пеш. Насиб боша, ина мега ки рӯзи якум я туя я? Рӯзи якум туй. Рӯзи якум туя мега насиб боша? Чӣ? Бои Ходобод. Ҳофизо маём, а? Ҳо. Гап нест. Ана дӯстони азиз, инамиҷа такси граница Аҳлдинай, Этиопистан одаморо сувор карда мақсад границаи Қазоқистон соқ саломат бурда миёра. ба хости худо марамат карда занг бизанед. Ма ҳар рӯза одами боваринокай, ҳар рӯза мепурсам акай Аҳлдина, мега 100% тинҷай рафта омадистем. Ина пай хотира насиб боша. 14 наврӯзияй, наврӯзӣ мегзароним, ҳа? Я наврӯзӣ гап задигаи ҳо. Апай хотира бону ҳофизӣ мекуна. Якумда я туи дигай мега, у туидам насиб боша ҳофизӣ мекуна. Мухлисои апай хотира фақат лайкора биҷақед насиб боша. Комментарияда гапҳои хуб-хубтона бинависед насиб. Ана ин сезон полни апай хотира бону хати ҳофизӣ карда мегардем насиб боша. Апай хотира? Ҳо. Мухлисо зинда бошед бигӯ. Ғарибо зинда бошед. Саломат бошед, туйда биёе. Ҳо. Ғарибо. Ту чиқиту Ғарибо зинда бошед бигӯ. Ту ғарибо зинда бошед бигӯ. Ғарибо зинда боше. Ҳо. Ба дар туи ки? Дар туи чим бира? Ну консер аки зурдин закасной мекунем. Ҳо, бобои холдорбой ҳофиза, я? Ҳо. Насиб. Мухлисои апай хотира полни дастгириро фаромӯш накунед. Лайкора биҷақед, комментарияро гапҳои хубтона бинависед. Ака гапҳои бемаънӣ чи дар кора? Просто ку апай хотира ҳавас дора. Ин ҳамин одам ҳавас дора ба худо. Кадом туи дама ҳофизӣ мерам, ҳамин апай хотира бону мега ки илтимос бобои холдорбой ман ягон суруд бихонам. Чӣ хел ба ман ҳамин дили ҳамин апай хотираро мақсад бишканам да. Мардак оред. Ман намехоҳам ки мақсад ҳамин апай хотира ноумед шавад. Зинда бошед як бори дига. Лайкотона биҷақед. Насиб боша ин сезон полни апай хотира бонуро дастгирӣ мекунем. ҳофизӣ популярӣ мешавад. Гап нест.